Бародарои азиз, ина Мубинаҷона диден, ай больница ина бировардемша. Ана, чӣ ном дора? Я бор боло нишон кун. Чини боло. Ина больница, ай, бародарои азиз. Ана ҳамиҷа ба Мубина операция кардан. Соқ саломат ина Мубина биромад. Мерава сини хонашон. Иншалло, ба хости Аллоҳ, Худованд шифош бита ҳамеша. Мубинаҷон? Чӣ? Бобит, ина бобит, ина бобит. Бобит дидӣ? Мубина? Хеле кунӣ, хеле кунӣ, хеле кунӣ. Не, намекунӣ тари. Биё, ман чиз кунам, биё. Ана, дидӣ, чӣ хел духтари зура? Ана, ҳаматон дар бом мея бурга, ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон, барои ҳамаи чизтон. Иншолло, бо дигаронам мепардем. Ана, чӣ ном дора, хеле гуфтанем, ки, бародари азиз, номере ки дар поёнай, номерои аз як касамонай, занг бизанед. Иншолло, ҳамеша дар хидматем. Мубинаҷона то хонатона мебарем. Ҳам хе намубина? Мерем хонатон. Манту мекунӣ? Чӣ мекунӣ? Ош мекунӣ? Гап нест, ҳама Худо нигаҳбон бошед, дастгирира фуруд накунед, ҳам поён дар лайк, чизе поделиться кунед, ки то дигаро бибинанд хурсандии Мубинаҷона, ки бировардем. Аллоҳ ёр мадад. Салому алайкум, бародарои азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон ва нафарое, ки ана ҳамин Мубинаҷона ёрдам карден. Ҳазор раҳмати калом ба ҳаматон, ки дар муддати кӯтоҳ, мақсад, Мубинаҷона ана суме ки барои операция дар ҷамъ кардем. Мутаассифона, ҳама мепурсем, ки Мубина чӣ шид, чӣ ба видео намекунем. Айни ҳол дар больница ҳастем, бародарои азиз. Мумкин нест, ки, мақсад, Мубинада биёрем. Мақсад, чӣ мекардем? Съёмкаи зубора закрыть мекардем. Ира, мақсад, операция кардан, ҷарроҳиша гузаронда, имрӯз ҷавобаш метаҳанд. Барои ҳам рӯзи ҷавобдиҳанаш омадем, хостем видео расмии пешкаши ҳаматон кунем. Айназ бобошо бо гап мезанем дар инҷа. Бародарои азиз, ҳаматонда раҳмати тамом, ки мисли ҳамин Мубинаҳоро, мақсад, ҳаст одамое, ки бо мемонем, мақсад, дастгирӣ мекунем. Бениҳоят ҳазор раҳмат, ки ҳаматонда ҳурмат мекунем ва дастгирӣ мекунем. Бовар карда сухан дошта бошӣ бо. Салому алайкум, бародаро, хоҳаро, аку, додаро, ҳамватано, ҳамқишлоқо, хешу таборо. Ина ба ҳамин розигии Худои таоло ва дастгирии шумо мана мо Мубинаҷон операция кардем. Худохоҳ, ина больницаам ровардемаш. Чӣ бошад, бо ина хона раҳатӣ мекунем. Миннатдории хидмат ба ҳамин шумо, касоне ки хайр кардан, касоне ки хайр кардан натонистанд, дар ҳаққи дуогӯ буданд. Мо ҳам дар ҳаққшон дуогӯ будем. Хай, Парвардигор умри дароз, бачаҳои на Ҷаҳонгирҷон, бачаҳои ҳоҷи, бачаҳои райони панҷ, ана дӯстум Журабек, Субҳон, ана ҳоҷи Муқарраб, ҳоҷи Маҳмадсидиқ, ҳоҷи Солеҳ, бачаҳои блогерина Ҷаҳонгир, Лангарӣ, ҳаминнатдории хидмат ҳаматонда баён мекунам. Худованд сарбаланд, хонавода бошед ҳама. Кама ками чиза набинем. Бародарои азиз, бо дар охир як чиз гуфтанам. Баъди ин навори Мубинаро дидед, хай, ҳазор раҳмати калон ба ҳаматон. Бо як мага мегӯм, бениҳоят азиз, мақсад, Мубина ози дар ҳолате аст, ки, мақсад, навад операция омадагия. Бо мегӯм, ки ҳаматон як бор дигар ҳазор раҳмати калон, бениҳоят миннатдорам, ки дастгирӣ кардем Мубинара. Имрӯз ина больница баровардемша. Чӣ ном дорад, ҳазор раҳмат, ки бо дигарон мисли ҳамин Мубина бо дастгирӣ кунед. Иншаалло, бо рафта наворо мекунем, шумо мекунем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ассалому алайкум.